салому алейкум дӯстони азиз, бо шумо доктор Умар Азизов аст. навори имрӯзаи мо дар мавзӯе мешавад ки ҳам ба мардон ва ҳам ба занҳо алоқамандӣ дорад. ин бемории изтиробӣ ё ба забони русӣ панические расстройства мегӯянд, ки ба тамоми системаҳо, ба системаи дилракҳо, ба асаб ва ҳатто ба мардонагӣ низ таъсири худро мерасонад. чӣ хеле ки дар навори пешина ман фаҳмода будам, яке аз сабабҳои пасшавии мардонагӣ ин проблемаҳо дар системаи асаб мебошад, ки айнан ҳамин беморӣ низ метавонад ки ба ҳамин система таъсири худро расонад. Панические расстройства, фикр мекунам ҳама медонад, ин ҳолате аст ки одамро тарс ва воҳима мегирад, яъне паника, ва бемор фикр мекунад ки ҳозир мемурад, ҳозир дилаш мезанад, ҳозир ягон чизе гӯем ки нохуш бо ӯ рух медиҳад. ва дар байни мардум инро самовнушение мегӯянд ва инро фикр мекунам ки ҳамаи шумо медонед. хуб, дар ин ҳолат, дар ҳамин ҳолате ки шахсро ҳамин тарсу ваҳм фаро мегирад, дили бемор тез мезанад, яъне тез кор мекунад ва бемор мегӯяд ки ман задани дили худро эҳсос мекунам, мефаҳмам, ё ин ки нафастангӣ дар ӯ дида мешавад, нафасаш мегирад, дуруст нафас гирифта наметавонад, дар қафаси сина дида мешавад ва бемор фикр мекунад ки ягон бемории дил дорад, ҳозир ягон ба қавле гӯем ки давление мезанад, инфаркт мешавад ё инсулт мешавад ва мемурад. ин бемориро дар давлатҳои собиқи шӯравӣ, дар Русия, Ӯзбекистон, дар Тоҷикистон низ вегетососудистая дистания ё нейроциркуляторная дистания мегӯянд, ки ин албатта ки хато аст. дар давлатҳои Аврупо ин термин вуҷуд надорад. хуб, дар ин мавзӯъ доктори клиникае ки мо фаъолият мекунем, клиникаи Евромед, доктор Ҷобиров Алиҷон, ки психотерапевт ҳастанд, суҳбат хоҳанд кард дар ҳамин навор. доктор Алиҷон собиқаи 10 солаи корӣ доранд дар ҳамин соҳа ва дар чандин давлатҳо аз қабили Украина, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Грузия, Туркия, Русия ва дигар давлатҳо таҷриба омӯхтагӣ ҳастанд. барои шахсоне ки мехоҳанд ки системаи асаби худро тавбат кунанд, маслиҳат медиҳам ки ҳатман ба назди доктор Ҷобиров Алиҷон ба клиникаи Евромед ҳозир шавед ва ҳатман аввал ба ёрдамчии клиника аввал занг занед ва баъдан вақти омадан ба назди духтурро маслиҳат кунед ва баъдан биёед. хуб, инстаграми докторро низ ман дар ҳамин рӯи навор мегузорам, ҳатман дар онда обуна шавед. пеш аз сар кардани мавзӯъ ба сами шумо мехоҳам як эълони хурдро расонам, дӯстони азиз, ки аз ин пас дар клиникае ки мо фаъолият мекунем дар шаҳри Душанбе, беморонро мо аз соати 8 нею аз соати 9 қабул мекунем. аввал аз соати 8 қабул мекардем. барои шахсоне ки мехоҳанд ки ягон ташхис гузаранд, ягон анализ буранд, метавонанд ки аз соати 8:30 ҳозир шаванд дар клиника. барои назди мо бошад омадан, ҳатман аввал ба ёрдамчии мо занг занед, вақти омаданро маслиҳат кунед ва баъдан биёед, ки дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона мо дар ягон ҷарроҳӣ ҳастем ва имконияти қабул кардани шуморо надорем. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро, дӯстони азиз. ман доктор равонпизишк Ҷобиров Алиҷон ҳастам ва имрӯз дар мавзӯи ҳамлаҳои изтиробӣ ё ба забони русӣ панические атаки суҳбат мекунем. шояд оилае набошад ки дар он ягон нафар ба ин беморӣ гирифтор нашуда бошад, вале мутаассифона дар бисёр ҳолатҳо онҳо намедонанд ба куҷо муроҷиат кунанд. айни замон аз сабаби бемории коронавирус ин хел беморон хеле зиёд шуданд ва асосан ҳамин гуна беморонро мо тавбат мекунем. ҳамлаҳои изтиробӣ ё панические атаки ин ногаҳон пайдо шудани хуруҷи вазнини ҳаяҷон ва тарс мебошад, ки дар бисёри маврид дер давом намекунад. бемор назди мо меоянд ва шикоят мекунанд ки дар ҳамин ҳолати панические атаки дилашон тез мезананд, нафастанг мешаванд, мегӯянд дар ҳамон ҳолатҳо ҳаво намерасад, дилам дард мекунад, сарам чарх мезанад, дастонам арақ мекунад, баданам меларзад ва хунук мехӯрам ва фикр мекунанд ки худи ҳозир мемурад ё ба қавле давление дар сар ё дар дил мезанад. умуман шикоятҳои бемории вазнинро мекунанд. баъзе беморон шикоят мекунанд ки дар гӯш садо пайдо шудааст, баъзеҳо мегӯянд пеши чашмонашон сиёҳӣ мешаванд ё баъзеҳо фикр мекунанд ки аз ақл бегона мешаванд ва дар бисёриҳо фишори хун яъне давление баланд мешаванд. барои ҳамин агар ба шумо духтур гӯяд фишори шумо аз рӯи асаб аст, шумо бояд назди мо биёед. одатан ҳамин паника ё тарсу ваҳм 20 дақиқа давом мекунад, вале баъзе беморон шикоят мекунанд ки дар онҳо соатҳо давом мекунад. баъзе беморон хавотир шуда тез фишори хунашонро мебинанд, 10 минут пас, 1 соат пас тез чен мекунанд ки баланд нашуда бошад, ё ба беморхона ба назди кардиологу духтури асабу ба ҳама ҷой мераванд, тез ЭКГ мекунанд дили худро, УЗИ мекунад ва тамоми анализҳоро зуд меспорад, вале дар анализҳо ва ЭКГ УЗИ ҳама нишондиҳандаҳо хуб аст. ин гуна беморон назди мо меоянд ва мо мебинем то чӣ дараҷа сарсон гаштагӣ аст бемор.
як сабаби муайяни гирифтор шудан ба ин беморӣ вуҷуд надорад. Якчанд факторҳо якҷоя шуда ба ин ҳолат меорад. Масалан, сабабҳояш метавонад ҳамавақт вайроншавии асаб бошад, ё депрессия, стресс, ҷудошавӣ аз оила, ё ягон ҳолати ногувору нохуш, ҷанги оилавӣ, ки муддати дароз давом мекунад ва ҳал намешавад, ҳамавақт ба тарсу хавотир гаштан, оқибати арақнӯшӣ ё доруҳои зиёд хӯрдан, ки баданро заҳролуд кардааст, бемориҳои эндокринологӣ ба монанди бемории зоб, бемориҳои дил, бемориҳои шуш мисли бемории астма ва ғайраҳо. Дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки ирсӣ бошад, яъне дар оилае ки ягон нафар ба ҳамин ноҷурӣ ё ки панический атака гирифтор бошад, метавонад фарзанд ё ягон насли ояндаш ба ҳамин беморӣ гирифтор шавад. Занҳо нисбати мардҳо 3-4 маротиба зиёдтар ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. мехоҳам як нуқтаи муҳимро қайд кунам, ки шахсоне ки ба ин беморӣ гирифторанд бояд натарсанд, чунки ин беморӣ ягон нафарро намекушад, вале бояд ҳатман табобат карда шавад, ки оқибатҳои нохуш дорад. вақте бемор ба назди мо меояд, аввал мо ӯро пурра ташхис мегузорем ва мебинем ки дар ҳақиқат бемории дилу зоб ё дигар бемории соматикӣ надорад. агар муайян кардем ки сабаб дар асабҳо аст, ё дар клиника амбулаторӣ ё дар хона табобат мекунем ва дар бисёри ҳолатҳо бемор сиҳат мешавад. барои ҳамин агар дар шумо ё ягон шахси наздики шумо нишонаҳои ҳамин беморӣ дида шавад, марҳамат муроҷиат кунед, мо ҳатман ба шумо кӯмак мекунем.